салом ба таваҷҷӯҳатон нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои моҷир имрӯз 19 ноябри 2020 сол аст ва таҳаввулотҳои ин соатаро аз русия шурӯъ мекунем. чоршанбе 18 ноябри соли равон ташкилоти байналмилалии ғайритиҷоратии тонҷаҳонӣ ки баҳри ҳимояи ҳифзи ҳуқуқҳои моҷирон дар Москав фаъолият доранд дар якҷоягӣ бо шӯрои ҳуқуқи инсон ва рушди институтҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар назди президенти Федератсияи Русия, комиссияи амният ва назорати ҷамъиятӣ назди ҳукумати шаҳри Москав бо ибтикори таъсиси гурӯҳи кори байналмилалӣ оид ба таҳким додани қонунгузории муҳоҷират ва амалияи татбиқи қонун дар соҳаи муҳоҷират, намояндагони бахши консулияи як қатор сафоратхонаҳои кишварҳои хориҷии муқими Москав ва намояндагони хадамоти муҳоҷирати кишварҳои узви Иттиҳодияи давлатҳои мустақил, кормандони комиссияи иқтисодии Иттиҳодияи Авроосиё ва коршиносони дохилӣ ва хориҷӣ дар соҳаи муҳоҷират таҳти унвони ҷалби ғайриқонунии муҳоҷирон ва ҷавобгарии маъмурӣ дар хонаи ташкилотҳои ҷамъиятии шаҳри Москав ҳамоиш дойр намуданд. дар ин чорабинӣ ширкатдорон ва шахсони масъули сохторҳои дахлдор ки вазифаҳои гурӯҳи корӣ ба арзёбии вазъи қонунӣ нисбати ҳуқуқи муҳоҷирон ва дигар иштирокчиёни равандҳои муҳоҷиратро бар ӯҳда доранд, таҳияи пешниҳодҳо барои такмили қонунгузорӣ ва амалияи татбиқи қонун дар соҳаи муҳоҷират дар шакли муқаррароти мушаххас, аз ҷумла натиҷаҳои сӯзишномаҳои мушаххаси иловагӣ ба шартнома дар бораи таъсиси Иттиҳодияи иқтисодии Авроосиё, эъломияҳои байни ҳукуматҳои ба будбоши муҳоҷирон дар Русия, механизмҳои риояи ҳифзи ҳуқуқ ва шаъну шарафи муҳоҷирон дар Русия ба баррасӣ гирифта шуд. дар ин ҳамоиш ширкатдорон аз баъзе мушкилотҳое сухан гуфтанд ки дар бештар маврид муҳоҷирони миннатӣ дар дилхоҳ минтақаи Русия бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ мегарданд, аз ҷумла дастрасии шаҳрвандони хориҷӣ ба кори доимӣ, таҳсил, пеш аз ҳама мактаб, боғчаи бачагона, расонидани ёрии тиббӣ, системаи иҷтимоӣ ва нафақа, инчунин бекор кардан ё ба ҳадди аксар сода кардани сабти номи муҳоҷират барои хориҷонро қайд доштанд. таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман дар рӯи мавҷи радиои моҷир мешунавед ва аз Москав ба Санкт-Петербург меравем. Хабаргузории Невские новости бо истинод ба як манбаи худ дар мақомоти интизомӣ хабар медиҳад ки як коргари хориҷӣ ҳангоми кор кардан дар як сохтмон дар ҳудуди вилояти Ленинград ба ҳалокат расидааст. гуфта мешавад ки ин ҳодисаи мудҳиш дар як майдони сохтмонӣ воқеъ дар деҳаи Захонёи ноҳияи Волосоевский рух додааст. дар хабар тибқи гуфтаи коргарони дигар, як қисми иншоот ҳангоми барҳам додани ангари кӯҳна бар сари як шаҳрванди Тоҷикистон афтодааст. муҳоҷир ки аз афтодани қисме аз бино ба сараш осеби ҷиддӣ дида мувозинатро гум карда аз баландӣ ба замин афтодааст. табибони ёрии таъҷилӣ ки ба ҷои ҳодиса расиданд, натавонистанд ба он нафар кӯмак расонанд. Илова мегардад ки вай бар асари ҷароҳатҳои вазнин то омадани ёрии таъҷилӣ ҷон додааст. нашри хабарист мустақиман рӯи мавҷи радиои моҷир ва идома медиҳем. бо ташаббуси шӯрои уламои Русия портали федералии муҳоҷирон таҳия ва ба кор оғоз мекунад, гуфтааст дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон раиси шӯрои уламои Русия муфтӣ Альберт Курганов. гуфта мешавад ки портали федералии муҳоҷирон аз рӯзи чоршанбе 25 ноябр ба кор шурӯъ хоҳад кард. аз 25 ноябр портали нави иттилооти rusmigrant.rf бо заминаваҳои гуногуни дахлдор ба кор шурӯъ мекунад. илова мегардад, дар хабар мушаххас карда шудааст ки маълумот дар сомона бо забонҳои русӣ, тоҷикӣ, ӯзбекӣ ва қирғизӣ ҷойгир карда мешавад то муҳоҷирон тавонанд ҳама маълумотҳои лозимаро бо забони модарияшон мутолиа созанд. аммо тафсилот дода нашудааст дар портали федералии муҳоҷирон чӣ маълумот таҳия ва пешкаши муҳоҷирон гардонида мешавад. аз оғози татбиқи лоиҳаи мо шумораи зиёди дархостҳо аз муҳоҷирон ворид шудааст. ҳоло мо ҳар рӯз то 40 аризаро қабул мекунем. мо на танҳо машваратҳои фосилавӣ, балки дар ҳалли мушкилоти муҳоҷирон низ мустақиман кӯмак мерасонем, шаҳр дода шудааст дар хабар аз қавли муфтӣ Альберт Курганов.
қаблан хабар дода шуда буд ки ҷомеаи маданӣ бояд ба муҳоҷирон дар будубоши қонунияшон хусусатан дар фаҳмонидани қонунгузории муҳоҷирати русия қонунгардонии мақоми муҳоҷирон ва будубоши онҳо дар федератсияи русия кӯмак расонанд. барои ин шӯрои уламои русия бо ташкилотҳои ғеритиҷоратӣ сафоратхонаҳо ва вазорати корҳои дохилии русия ҳамкории зишт бароҳ мондааст. ба андешаи дастан даркорон чунин ташаббусҳо бо пешгирии фурудгароӣ ва ҷинояткорӣ таҳкими муносибатҳои байни миллатҳо ва мутабиқшавии фарҳанги муҳоҷирон аз ҷумла тавассути омӯзишҳои асосҳои забони русӣ мусоидат хоҳад кард. барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир бо муҳимтарин тафсили хабарҳои ин соатҳои тоҷикистон ва ҷаҳон шумо мустақиман мешунавед ва аз Москав ба Душанбе меравем. имсол Душанбе бидуни ороиши соли навӣ хоҳад монд, гуфтанд аз маъмурияти шаҳрдорӣ ба расонаҳо. аз ҷумла дар майдони дӯстӣ ки ҳамасола ҷойи иқомат афрохтани арчаи соли нави анъанавӣ буд, имсол холӣ хоҳад монд. инчунин дар дигар боғҳои Душанбе низ гузоштани арчаи соли навӣ ва таҷлили бошкӯҳи солгарди милодӣ ба нақша нагирифта шудааст. байни ҳама маҳдудиятҳои имсол пандемияи коронавируси навъи COVID-19 сабаб гашт ки имрӯзҳо дар тамоми гӯшаи дунё сирояти хавфнокаш паҳн гардидааст. тасмими нагузоштани арчаҳои соли навӣ дар робита ба қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза бо коронавирус гирифта шудааст. дар ҳоли ҳозир масъалаи насби дастгоҳҳои дона дар кӯчаҳои Душанбе ҳал нашуда боқӣ мондааст. ҳамзамон маъмурияти шаҳрдорӣ ния дорад ки Душанберо бо аломатҳои табрикотӣ ва ба муносибати соли нави милодии 2021 қарор диҳанд. дар маъмурияти шаҳрдорӣ ба расонаҳо хабар доданд ки дар рӯзҳои таътили соли нав ба мардум иҷозат дода мешавад ки дар боғҳо, хиёбонҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ сайру гашт кунанд, аммо танҳо бо риояи меъёрҳои санитарӣ, аз ҷумла пӯшидани ниқоб ва риояи қатъии талаботи масофаи иҷтимоӣ. бовар мешавем ки мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон рӯзи 30 апрели соли ҷорӣ аз пайдоиши сирояти коронавирус хабар доданд. ин беморӣ дар як вақт дар 15 нафар ташхис карда шуда буд. тибқи маълумоти ситоди ҷумҳуриявии зидди эпидемикӣ то имрӯз дар ҷумҳурӣ 11731 нафар аз коронавирус сироят ёфта, 86 нафар шаҳрвандон қурбонии ин беморӣ гардидаанд. ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо коронавирус дар бораи маҳдудиятҳо ва лағви чоракунҳои азими солинавӣ ва дигар ҷашнҳои дона рӯзи 8 ноябр қарор қабул кардааст. тибқи тасмими ситод, ин чораҳо ба пайдоиши мавҷи дуюми COVID-19 дар ҷаҳон вобаста аст. дар охири нашри хабарӣ назаре ба тағйирёбии арзиши қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон мекунем. тибқи қурби охирини асъори хориҷӣ ки Бонки Миллии Тоҷикистон муқаррар кардааст, пули миллии сомонӣ дар давоми ин ҳафта ҳар рӯз нисбат ба рубл коҳиш меёбад. қурби ҷории рубли русӣ ки Бонки Миллӣ муқаррар кардааст барои 1000 рубл аллакай 148 сомонӣ мебошад, дар ҳоле ки чанд рӯз қабл ин рақам дар сатҳи 146 сомонӣ нигоҳ дошта мешуд. ҳамзамон афзоиши асъори аврупоӣ дар тақтаи нишондиҳандаҳои танзимгарии бонкҳои Тоҷикистон низ ба назар мерасад. дар ҳамин ҳол дар ҳоли ҳозир барои ивази 1 евро бо асъори миллӣ 13.40 сомониро муқаррар кардаанд. асъори ҳамрикоӣ ҳафтаи сеюм аст ки ҳисоботро нишон медиҳад ва дар Тоҷикистон барои $1 11.30 сомонӣ арзиш муқаррар гардидааст. бовар мешавем ки қаблан Бонки Миллии Тоҷикистон хабар дода буд ки дар поёни 10 моҳи 2020 дар баробари $60 пули миллӣ 6.7% коҳиш ёфтааст. коршиносони молиявӣ бо ишора ба пешгӯии расмии нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодӣ барои 4 соли оянда хабар медиҳанд ки қурби сомонӣ солона дар ин давра 3% коҳиш хоҳад ёфт. шумо хабарҳои ин соатаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед.